кардагӣ ба тамоми корхона, яъне ки корхонаи истеҳсолӣ, яъне ки пеш аз хариддор намудани молу маҳсулоти ниёзи аввалия ҳуҷҷате ки мутобиқ будани маҳсулотро ба талаботҳои ҳуҷҷатҳои меъёрӣ сертификати мутобиқат дошта бошад. Биштар хеле бисёр буд. Дар натиҷаи корбарии коргузорӣ ва корбари фаҳмондагӣ аз тарафи мутахассисони маркази тоҳсистандар дар вилояти Ғафон рафта ҳамкориҳои зич бо дигар мақома аз қабили кумитаи бехатари озиқаворӣ, мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ кор бурдашем. Дар натиҷа ошкор гардидани ҳамин қандакҳо мо аз муомилот мегирем ва корҳои фаҳмонданӣ мебарем ки ҳамира ба фурӯш, яъне ки дар ҳамун баъзи бохчаҳо мактабҳо ба фурӯш набаронад, то ки солимии кӯдакҳо фарзандони моро эмин нигоҳ дорад. тибқи нақшаи тасдиқ кардаи агентии тоҳисистандарти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҳистон дар давоми соли 2019 ин муддат дар натиҷаи ташхисҳо 1541 нафара ба ҷарима дар вақти санҷида баромадан, вақте ки камбудӣ ошкор гардиданд, риояи қоидаҳои савод ё ин ки фурӯхтани маҳсулотҳои пастсифат 1541 нафара ба ҷарима кашида шуд. طبق ترتیبی مقرر دیده نیست و نابود کرده شده قسمان با خوجگی ماهی پروری نوعی و جامی و دوستی روانه کرده شد. این چونین در این مدت زیاده 47 تن نمک آشی از معاملات گرفته شده طبق ترتیبی مقرر دیده با مؤسسه‌های راه، یعنی که همچون استفاده بودنی در زمستان در راه‌ها برده رسانده شده. کدام دو تا بخش همه همین در مدت فعال گردش کرد. ما همه دوره تیاریم که با نمایندگان وسیله اخبار عامه همکاری